Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Ман ба шумо як саволе дорам. Мегӯянд, ки агар формаи ЗАГСӣ пӯшидан мумкин аст ё не? Мегӯянд, агар пӯшӣ, як талоқ ҳисоб мешавӣ. Мо мехоҳем, ки бо ҳамин саволи мо посух гардонӣ. Яъне бародар савол карданд, ки имрӯз пӯшокҳои ЗАГСӣ мепӯшанд хоҳарҳои мо ва шумо ва бар ЗАГС мераванд ва тӯй анҷом медиҳанд бо ҳамин формаҳо. Оё ҳаминҷа як талоқ ҳамин никоҳ дар воқеъ мешавад ё не, гуфта савол додааст. Агар шумо як талоқ гуфта бошен, ман мегӯм, се талоқ мешавад. Шармандагист, бовар кунен, айб аст. Ин либоси мо шумо нест, агарчи мо шумо малол шем аз ин суханҳо. Биёед, хонаи пайғамбари худоро ман барои шумо ҳикоят мекунам. Бани Тамим гуфтагӣ як қабила буд. Пеш пайғамбар, пеши Оиша омаданд, модари мо шумо, зани пайғамбари худо омаданд ва ҳазрати Оиша вақте ки мегӯяд, либосҳои ин Бани Тамима дид, ки хеле шаффоф буд, хеле тунук буд, яъне баданнамо буд, мегӯяд, ҳолати ҳазрат хеле тағйир ёфт ва гуфт: «Ин кунтунна муъминот фалайса ҳаза бисияби лмуъминот». Э модарои азиз, гуфт, агар шумо даъво кунед, ки мо мусалмон ҳастем, мо муъмин ҳастем, ин либосе ки шумо дар бар кардем, ин нишонаи муъминӣ мусалмонии шуморо нишон намедиҳад. Ин нишонаи он нест, ки ту даъво кунӣ. Даъвои ту дурӯғ аст, ту мусалмон нестӣ, ту муъмин нестӣ, вақте ин либосҳоро ту дар бадани худ мекашӣ. Тоза арӯсе, мегӯяд Юсуф Қарзовӣ, дар фиқҳи муосирш меорад дар боби либоси занҳо, як тоза арӯсе пеши Оишаи Сиддиқа омаданд ва мегӯяд, дар бадан шояд ки ҳамин либосҳои пардаҳое, ки имрӯз хоҳарҳои мо шуморо шарманда карданд, инҳоро аз мулки ғарб барои мо шумо оварданд, ки инҳо бипӯшанд, инҳо мисли мо пайрав шаванд, инҳо мисли мо дӯзахӣ шаванд. Ҳамчунон либос, мегӯяд, дар барш буд. Ҳазрати Оиша чӣ гуфтанд? Ҳазрати Оиша гуфтанд: «Лам туъмин бисурати нур имраатун талбасу ҳаза». Ҳазрати Оиша гуфтанд: «Эй хоҳари азиз, гуфтанд, агар ин либосе ки ту дар бар дорӣ, ин либоса касое мепӯшад, ки ба сураи нуре, ки дар Қуръон Худо фиристодааст, ба сураи нур эъмон надорад». Ин сураи нур чӣ мегӯяд? Шумо, алҳамдулиллоҳ, имрӯз қуръонҳои кирилликӣ ҳам баромадааст. Сураи нур, ояти 31-а нигоҳ кунед. Худованд мегӯяд: «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن». صدق الله العظیم. خدا میگوید: ای خواهرا، ای بندگان، شما وقتی لباس میپوشین، لباسی بپوشین که بدنهای شما نتابد. وقتی رویمال در سر می اندازین، چنان رویمال اندازین که گردن و گوشهای شما را بپوشاند. تفسیر نصفی نزد من است، حنفی مذهب است. حضرت میگوید، در اینجا مطلب خداوند این است که گوش، گردن، دستها، بازوهای زن، همه اینها ستر هست. اینها را خدا گفته ایستاده است که باید که انسان چیکار کند؟ باید اینها را پوشیده بگرداند. اگر ایمانی بر خدا داری، ایمانی به سوره نور داشته باشی، این لباس ها را اصلا در بدن نمیکشی. و وای به حال هم برادرایی که همین لباس ها را از راه های دور میگیرن، میارن و سبب گناه کردن همین مردم مسلمانی کولابی ما و شما میگرد. بی حیایشان باز در دیگر دخترها و در دیگر فرزندها میچسبد. اینا را نپوشین، اینا را کاری که در خواهر اپاتان اجازت نتین، اگر سخن شما در خانه تاثیر داشته باشد.